ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак расман ташкилоти СА моҳи октябр дар Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе турнири калон мегузаронанд. Оиди чиз худи ташкилот хабар дод. Худи шумо дӯстон кадом ҷангавари тоҷикро дар ин турнир дидан мехостед? Фикрҳои худро дар комментария нависед. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Топови ҷангвари вазни сабуки UFC Педи Пимблед Ҳабиб Нурмагомедов ва мухлисони ӯро танқид кард. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳозир дар интернет мухлисони Ҳабиб аз мухлисони Конор дида бадтаранд. Ин шармандагӣ аст. Оиди ӯ ягон сухани бад гуфта намешавад. Ман гуфтум ки ӯ бузургтарин ҷангвар дар ҳама замон нест. Гуфтум ки ӯ бузургтарин ҷангвари вазни сабук дар таърих аст. Лекин ягон кас ба ин суханҳои ман аҳамият надод ва онҳо маро танқид карда гуфтанд ки ту мусалмонҳоро бад мебинӣ. Онҳо ин суханҳоро ба он хотир гуфта истоданд ки ман Ҳабибро бузургтарин наномидум. дар ҳақиқат ӯ бузургтарин ҷангвар нест. Барои ман фарқ надорад ки дигарон чӣ мегӯянд. Лекин ӯ бузургтарин ҷангвар дар ҳама замон нест. Барои дар ин варзиш бузургтарин шудан карьераи ту бояд ки дуру дароз бошад. А карьераи Ҳабиб бошад дароз набуд, гуфтааст Пимблед. Ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Ҳабиб Нурмагомедов дар ташкилоти UFC ҳамагӣ 13 муҳориба гузаронидааст. варзигари тоҷик ҷангвари вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов ба тоҷикони Аврупо муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. тоҷикони Аврупо, бародарони ман, рӯзи 5 сентябр дар Париж ҳамаи шуморо интизорум. Биёед сарҷамъ шавем ва ватанамонро муаррифӣ кунем иншааллоҳ. ҳатман бо тоқии тоҷикӣ, кулобӣ, помирӣ, хуҷандӣ фарқе надорад, навиштааст Наимов. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов бо рекорди 13-4 муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 5 сентябр дар Париж дар турнири UFC Fight Night зидди Лосен Кейта бо рекорди 16-2 мегузаронад, ки мо ба Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. варзигари тоҷик ҷангвари бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев ба ҷангвари вазни худ Бенил Дарюш визов дода чунин суханҳо навишт. 24 октябр Абу-Даби. Бенил Дарюш, ин муҳорибаро қабул кун. Ту ветерани ин варзишӣ. Ман ҷавон, бебохт ва барои калонтарин вазифа дар карьераи худ омодаюм. Таҷриба зидди ҷавонӣ. Биё моҳи октябр вомехӯрем ва ба мухлисон ҷанге диҳем ки онҳо фаромӯш накунанд. UFC, биё ин корро ташкил кунем, навиштааст Алиев. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Нурулло фаъолона Дарюшро ба муҳориба даъват карда истодааст ва ин кори хеле хуб аст. Чӣ гуна ки медонем ҳозир як қисми UFC ин шоу аст ва дар ҳозира UFC барои худро пеш бурдан ту ду роҳ дорӣ. Ё ҷангҳои хеле дурахшон ва хунин нишон медиҳӣ, ё ин ки эълонҳои калон карда ба дигарон визов медиҳӣ, то ин ки оиди ту бисёртар гап зананд. Ва чӣ гуна ки мебинем Нурулло фаъолона Дарюшро ба муҳориба даъват карда истодааст, ки Дарюш машҳур аст, ӯ ветеран аст ва чанд сол дар рейтинги вазни сабук буд ва ғалаба дар ин муҳориба Нуруллоро ба рейтинги вазни сабук хеле наздик карда метавонад. чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Мераб Дувалишвили гуфт ки ба муҳориба зидди Пётр Ян бо осеб баромада буд. пеш аз муҳориба зидди Пётр Ян зонуи ман осеб дошт. табибони UFC ба ман занг зада гуфтанд ки аз муҳориба даст кашида метавонӣ. Лекин ман ба онҳо ҷавоб дода гуфтам ки илтимос ба ягон кас нагӯед ки ман осеби зону дорам. Онҳо розӣ шуданд ва мо ин чизро пинҳон кардем. дар ҳар ду ҷанг зидди Пётр Ян ман бо осеб баромада будам, гуфтааст Дувалишвили. ва дӯстон, бояд қайд кард ки овозаҳо оиди сеюм муҳориба байни Пётр Ян ва Мераб Дувалишвили хеле зиёданд, аммо ҳозирашда маълум нест ки кай ин муҳориба баргузор гардида метавонад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.